Салом ва дуруд дӯстон муҳтарам, ҳаводораи канал ва хусусан мардуми Сомониён. Мана тарбузҳо аз диёри худамон аллакай ба бозор баромад. Тарбузи Сомониён. Вай тараф тарбузи узбак бошад, вай тараф қумсангир, ин миёнанда тарбузи ҳамин маҳалли худмо баромадигаст. Метавонед дӯстои маҳал заказ кунед. Скутерша гӯем дари хонатон дастсафка метавонад тарбузоро. Мана худо хоҳад мо ҳам хӯрдем, шерин буд. Келош 2.5 сомон будааст. Дари хона дастсафкаш бепул аст. Ҳар кисе акоро шиносад дигар мухлисои ако ҳатман зангшон мезанед. Рақамҳои телефоншон ман дар зери навор мегузорам. Ба ҳамин акоам сал оста кунанд, ки мардумро натарсонанд. Ба фикрам мегӯ скори пикори будам кас. Хай, хулоса, мавзӯъ дур наравем. Тарбузи худо хоҳад харидорӣ менед. Ҳамин ҳазрати шиносия дигар рақами телефон чанд буд ако? 92 789 789 89 72 89 72. Дарни Сомониём доставка Зарафшон ҳам меша. Хулоса, занг мезанед, 2.5 сомонӣ ва агар кироятар гирад дигар арзонам шуданаш ҳам мумкин аст. Мана худо нигаҳдори шумо. Занг занед, харидорӣ кунед. Хусусан тарбуз барои регу рега, гурду, хича хело вай нағз айда. Ҳамин сезонаш фақат хӯрдан дар корам тарбуза. Худо нигаҳдор.